шоми ҳад март соли дч як мусофири парвози москав кӯлоб ширкати русии ҳавопаймоии уралsкий aviалиния дар нимиро ҷон додааст дар ин бора tелegраm канали авiаторшина ки ҳодисаҳои рухдода дар ҳавопаймоҳо ва фурудгоҳҳоро пайгирӣ мекунад хабар дод бино ба иттилои ин канал ҳавопаймои тамғаи аэробус аск шои ад март бо парвоз аз фурудгоҳи дамадедоваи шаҳри москав ба қаси фурудгоҳи шаҳри кӯлоб дар ҷануби шарқи тоҷикистон ба парвоз хест дар ин ҳавопаймо наводу ду мусофир сафар мекарданд аммо дар ҷараёни парвоз аҳволи яке аз мусофирон бад шудааст меҳмондорони ҳавопаймо талош карданд то ба ӯ кӯмаки тиббӣ бирасонанд вале аҳволи мусофир бад шудааст дар ин бора ба фармондиҳи ҳавопаймо хабар доданд ва ӯ тасмим гирифтааст ки ба таври изтирорӣ дар фурудгоҳи курумочи шаҳри самара фуруд биёяд برابری به فرودگاه کوروباش نشستن هواپیما طبیبان یوری تاجری به کمک مسافر پرواز مسکو کولوب شتافتند ولی متاسفانه نتوانستند که او را از چنگ عجل نجات بدهند هواپیما بعد دو ساعت با مسافران باقی مانده از سمر به کولوب پرواز کرده است در باره شخصیت و سن سال مسافر ففتیده معلومات دودن نشده است این هم معلوم نیست که آیا چه بیماری سبب مرگ این مسافر در دیمیرو شد در وقتهای آخر درباره به علت بد با شدن احوال مسافرانشان در نیم را در فرودگاه ها به طور استروری نشستن وپیماهایی که از روسیه به تاجیکستان پرواز میکردند چندین خبر به دست رسیده بود ولی این نخستین مورد است که یک مسافر در نیم را رو از روسیه به تاجیکستان جان خود را از دست میدید هر سال بیش از یکونیم میلیون نفر و تقریبا نصف اولی قابل کار توجکستان برای پیدا کردن روزی خانواده های خود به خارج و به روسیه به مهاجرت کور میروند вале ҳар сол дар русия ба далелҳои мухталиф то ҳазор нафар аз муҳоҷирони тоҷик мемиранд фалокатҳо дар ҷойи кору ҷои зист ва бемориҳову садамаҳои нақлиётӣ аз иллатҳои умдаи марги муҳоҷирони тоҷик дар русия ном бурда мешавад ба ҳисоби миёна ҳар рӯз муҳоҷират ҷони то се муҳоҷирати тоҷикро мегирад